салом дӯстон, дар видеои имрӯза дар бораи маҳсулотҳое ки барои тоза кардани ҷигар ва беҳтар кардани кори ҷигар кӯмак мекунанд мехоҳам ба шумо маълумот диҳам. Чӣ тавре ки аз наворҳои пештара медонем, ҷигарро аксар вақт ҳамчун лабораторияи кимиявии организм меноманд. вазифаи муҳимтарини ҷигар безарар гардонидан ва хориҷ кардани моддаҳои зараровар мебошад. аммо аксар вақт ҳолатҳое мешавад ки ҷигар на танҳо барои хориҷ кардани токсинҳо кӯмак мекунад, балки худ низ ба дастгирӣ ва кӯмак ниёз дорад. пас ин маҳсулотҳо чиҳо мебошанд? наворро то охир тамошо кунед, фикру ақидаҳои худро дар комментарияҳо баён кунед. якум маҳсулот ин сирпиёз ё бо забони дигар чеснок. ин сабзавот ба ҷигар кӯмак мекунад ки ферментҳоро фаъол созад ва токсинҳоро хориҷ кунад. илова бар ин, он аз пайвастагиҳо ба монанди аллитсин ва селен бой аст, ки дар тоза кардани ҷигар кӯмак мекунад. аллитсин дорои хосиятҳои антиоксидантӣ, антибиотикӣ, яъне безараргардонӣ ва зидди фунгалӣ мебошад ва селен бошад дар навбати худ таъсири антиоксидантҳоро беҳтар мекунад. бо вуҷуди ин, бояд дар хотир дошт, ки ин сабзавот зиддиятҳои худро дорад. масалан, ба шахсоне ки гастрит, захми меъда ва рӯдаи 12 доранд, ба онҳо тавсия дода намешавад, ки бисёр чеснокро истифода баранд. дуюм, ин қаҳва мебошад. олимон муайян карданд, ки ин нӯшокӣ метавонад хатари бемории ҷигарро коҳиш диҳад. як тадқиқот нишон дод, ки як пиёла қаҳва дар як рӯз то 44% хатари бемории сиррози ҷигарро коҳиш медиҳад. илова бар ин, нӯшокии қаҳва метавонад бар зидди бемориҳои чарбии ҷигар, яъне равған гирифтани ҷигар, таъсири муҳофизатии худро расонад. сеюм, авокадо. авокадо низ барои ҷигар хеле муфид мебошад. авокадо дар таркибаш антиоксидант ба номи глутатион, ки барои филтр кардани моддаҳои зараровар аз ҷигар ва муҳофизат кардани ҳуҷайраҳои ҷигар зарур аст. авокадо аз витаминҳои С ва Е бой мебошад, ки радикалҳои озодро безарар мегардонад. илова бар ин, ин мева дорои хосиятҳои зидди илтиҳобӣ мебошад, ки саломатии ҷигарро беҳтар мекунад. чорум, куркума. узри зиёд, ки намедонам бо забони тоҷикӣ куркума чӣ тарҷума мешавад. куркума барои коҳиш додани зарари радикалҳои озод кӯмак мекунад. инчунин куркума кори талхадонро беҳтар мекунад ва ба тозакунии ҷигар мусоидат мекунад. панҷум, грейпфрут. ин мева на танҳо таъми хуб дорад, балки инчунин барои пешгирии зарари ҷигар кӯмак мекунад. нӯшидани шарбати грейпфрут аз ҷигар канцерогенҳо ва токсинҳоро хориҷ мекунад. ин мева инчунин аз витамини С ва антиоксидантҳо бой мебошад. шашум, лаблабу. шарбати лаблабу на танҳо фишори хунро паст мекунад, балки он холестеринҳоро аз бадани мо хориҷ мекунад, яъне онҳоро паст мекунад. бетаи, ки дар таркиби лаблабу мавҷуд аст, кори ҳуҷайраҳои ҷигарро фаъол карда, вайроншавии онҳоро пешгирӣ мекунад. инчунин шарбати лаблабу ба рагҳои хунгар таъсири хуб мерасонад ва деворҳои онҳоро мустаҳкам мекунад. ҳамаи ин маҳсулотҳо бо вуҷуди фоиданок буданашон зиддиятҳои худро низ доранд ва шахсоне ки гирифтори бемориҳои меъда, захми меъда, гастрит мебошанд, ба онҳо бояд эҳтиёткорона истифода баранд ва пеш аз истифода бурдан бояд бо духтур маслиҳат кунанд. дӯстони азиз, обуна шуданро фаромӯш насозед, чунки обунашавии шумо ин пешравӣ ба дастгирии канали мо мебошад. саломат бошед.